ассалому алайкум бардуи азиз, шумо қарор доред дар канали Сауду Теҷе. Имрӯз 3 сентябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. Ручкаву дафтаротона бигирен, хонаҳои арзона дар дафтаротон бинависен, яке мехаренеш. дар имрӯза видео мошини Toyota Vitz ҳастай, Kia Cerato ҳастай, яка дар шаҳри Душанбе квартира дар кораи Тӯчансма дар кораи дар ҳамин видео гап мезанам. Хонаҳои заминиро гӯш кунем бардуи азиз. Хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Данғара, ноҳияи Рӯдакӣ, ду хонаи арзон ҳастай дар ноҳияи Вахш. Хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон. Дукомната квартира ҳастай дар шаҳри Ҳисор 150 000 сомонӣ. Қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 50 000 сомониш мега. Бардуи ғариб шумо метавонед ки як хонаи заминиро 401 000 рублда бихарен. барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор як дона лайки бепала бичиқен ва касе дар канали мо мисол якум бораи тамошо кардесен, канали мо да подписаться кунен. Мерем акустуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. мо дар видеоҳомон камкам шӯхӣ мекунем, ба дил нагирем, ба жлудка бигирен. бардуи азиз, ин хонаи десен фасон аёхӣ. беҳтарин хонаи нарша мегум, бовар ки харидор набошӣ, харидор мешавӣ. хонара фасониша нигоҳ кун. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, назди Мошинбозор. 1.5 сотиқ заминаи ду дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонт шадиде сенохӣ. ремонташ 100%, фақат пуламети медрои зиндагӣ мекунӣ. кухни ҳамом дар друн шай, ҳоҷатхонаш бериндай, ову свеч доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ. бардуи азиз, ай сабабе ки залул мондагия нархи хонара гарени арзон гуфтесан. нархи хона 230 000 сомонӣ. агар ай номи канали Сауду Теҷе гап занем, ба шумо арзон мекуна. чӣ хел нархи арзон? ба пули русӣ чанд қа мешавад? дар рӯи экран нависагим, номерои телефонаш, номерои вавилонай ватсапам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки Opel хариданиен, Opel нахарем, бардуи азиз, анами Toyota арзонаш мо да тавсия метавам, анами мошина бихарем, бурд мекунен. ин мошин фақат ами бензина оғ мега, дига ҳичи намега. Toyota-ро хитон медонен. бардуи азиз, ин Toyota ном дора. Toyota Vitz соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензини холӣ, мақсади да газ дар кор нест, мотораш ягай, ганда камрасход, коробкаш автомат, 1 сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. бардуи азиз, гӯш кардесен, 1 сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия дошта, балонош 80%, краскаш нав, хадавоиш нав, 4 дар электропакет, кнопкара меҷиқи, треза поён мешава, кондисионераш ях. мошин задагӣ пусидагӣ нест, мошин умуман таксӣ гаштагӣ нест, фақат ай мақсад ҷои кор мерава, тамом. савдогар бозор мерава, мақсад хона меояд, тамом. мошин умуман мақсад таксӣ задагӣ нест, задагӣ пусидагӣ надора. ана нарша бардуи азиз 61 000 сомонӣ мега. 61 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад? дар рӯи экран нависагиам. соҳиби ҳамин мошин гуфтагия ки агар ягон кас дар Россия боша, сума карта да партоя, ман худам то хонара, мисол то хонаша мошина мебарам. мақсад сума карта да мепартоя, и бародар худаш ҳай мекуна, мошина то хонатона мебара. мошин мошини боварияй. агар Россия да боши, ҳамин пула парто Россияша мебара. мошинча зурайда. номерои телефонаша занг занед, маслиҳат кунед.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. салом алейкум барои гарибачаи тоҷик. Инам бародар мошин дорад, такси мезанад граница Қазоқистон Челябинск. Ана се мошин доранд, муроҷиат кинен, кадомит эмигратсион кард буд шидаги, регистратсиятон буд шидаги, ҳамда муроҷиат кинен, мебарам мебиёрам. Дар раҳ 3 рӯз вақтон меравад. Ана гузаштан границада 5 соат вақтон меравад. Рафта омадани ҳамаш. Инам бародар муроҷиат кинен, мебаратона, мебиёратона. Соғ саломат. Дар раҳ ягон кас ғам наметиҳад. Раҳда ягон кас нест ки шуморо манъ кунад. Ҳеҷ кас чӣ намегӯям. Мерен мебинед тамом. як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. касе меҳмон бошен дар ин канал подписатсия кунед. бардури азиз, форатон ки намихели хонаҳои арзон харен, канал да подписатсия кунед. бовар кунед, нархи ин хонара ман мегӯм озӣ пул мешид ки худам мехаридамаш. дӯстони азиз гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафи Шаҳбари Кӯҳна. 8 сотиқ замин, ду дархона, як калидор дора. ремонти хонаҳо миёна овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. документоша фақат нотариус мерай, ба номи худат мисол мегзаронӣ тамом. ана документоша мисол нотариус қатъӣ мекунӣ. мактаб, садиқ, магазин, балинса наздик бидай. бардури азиз, хона ҷои беҳтарин дай, наршам арзонай. фақат ҳам пулои расията мисол оварда боши, як камтар истусиш мекунӣ, тамом медурои зиндагӣ мекунӣ. нархи хона 50,000 сомонӣ. бовар кунед, нархи як мошин 50,000 сомон, 401,000 рубл. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. айноми канали Сауду Теҷе бачаи ачкидор сухан кунед. ба шумо мисол барои нархиш бо як камтар арзон мекунад. бардури азиз, Kia Cerato гӯш кардесен. мошинҷон айда. ин мошина мегири ҳамсинфо дар қафот мешаванд. Kia Cerato соли баромадаш 2015, сӯзишвориш бензин, моториш 1.6, коробкаш автомат, балонош ана 94%, хадавоиш 100%, ҳуҷҷатош 1 сола. ана суроға шаҳри Душанбе, нархи мошин 95,000 сомонӣ. ба пули рӯси чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. бардури азиз, чӣ хеле ки гуфтем мошин дар шаҳри Душанбе 95,000 сомон нархш бидай, алишам мешавад ба хона ё ба квартира дар шаҳри Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав ё Турсунзода. ай ҳамин ҷои гуфтагӣ хона ё мақсад квартира боша алиш мекуна. ва чӣ хеле ки гуфтем мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин ана 95,000 сомонӣ. занг бизанед, мисол ё ба ягон хона алиш кунед ё ана сумқатӣ бихаренаш. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки 5 миллиона тамошо кардеса, дар комментария бинависа ки 5 миллиона тамошо кардам. бардури азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳаёти Нав, назди Мошинбозор. 2 сотиқ заминай, 3 дархона ба як калидорш кардагӣ. ремонташ коробкая чӣ хеле ки дар сурат десен. кухни баня дар дуруншай, ҳоҷатхона, подвал мисол дар беранаш бидай. ремонти хона коробкая чӣ хеле ки гуфтем, овсвет ҳуҷҷат 100% ҳастай. овсвет ҳуҷҷат 100% ҳастай. гирди хона 3 тарафш маҳкам кардагӣ. нархи хона бардури азиз 235,000 сомонӣ. 235,000 сомонӣ. ба пули рӯсӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои телефонош ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. бардури азиз, занг бизанед, бигӯед ки номерораи канали Сауду Теҷе, яъне ки бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо арзон мекунад. марҳамат, занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ولی در این ویدیو کвартираҳои арзон ҳам ҳаст. бардури азиз, бароям то охири видеоро тамошо кунед. бардури азиз, як хонаи дига, ана хонаи заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон. суни азиз, хона дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон, 10 сотиқ заминай, 4 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ, баня, кухни, ҳоҷатхона, оғил дора. гирди хона девол задагӣ маҳкамай, овсвеч мега ҳастай, айраи калон 100 метр дур будай. ана бардури азиз, хона ҷои беҳтарин дай, мақсад барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. нархи хонае ки тамошо кардесен 230,000 сомониш мега. 230,000 сомонӣ. ба пули рӯсӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагиам.
бардруи азиз мода аскиҷо хона замин квартира дар кораи комментар да бинависен ё мисол ана ватсапи ма да бинависен аскиҷо хона дар кораитона ма дар видео рекламатон мекунам. Ина як бародар навистагие ки амада ака хона дар кораи шаҳри Душанбе тарафи жилмастӣ як комната то 100,000 сомона боша мехарам. ҷош соз боша обу сует ҳуҷҷат дошта бошад дӯстони азиз. Ана чӣ хеле ки гуфтем ана 100,000 сомон да мақсад ана квартира як хонага мехаридай сумшон тайёрай. Касе ки дошта бошен ами акада занг бизанед, номерои телефонаш номерои расияше ватсапам дора. дар видеои пешина бисёри бардор гуфтабуданд ки аз ноҳияи вахш ягон хона бимон. ина як бардорои азиз як хонаи арзон мо дароӣ кардан гӯш кинен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш ҷамоати бисолагӣ деҳаи Бустон. ана 22 сотиқ замине бардорои азиз, 22 сотиқ замин 4 дархона ба верандш кардагӣ. ремонти хонаҳо миёнай. ана хонаи зимистона ҳам дорад дӯстони азиз гуфтагиай ошхона, кухни, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғили 10 метра, шипон мисол барои алаф мондан дора. ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳуҷҷат ҳам дошта бардорои азиз. нархи хонае тамошо кардесен 350,000 сомониш мега. 350,000 сомонӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. эй бачаюча ховуд набарак як квартираи арзона гап мезанем. агар ховуд бурдеса боша бихе як кофе гармака биза хов повуд мепара. бардорои азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри Ҳисор кӯчаи ана Шоҳанбор гуфтагиай духонага квартира дар 3 этаж қарор дора. квартира ремонт кардага чӣ хеле десен соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат анистагие ки квартира дар шаҳри Ҳисор ана духонага 3 этаж кӯчаи Шоҳанбор. нархи квартире ки тамошо кардесен 150,000 сомониш мега. хоҳиш мекунем бардорои азиз числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша ба занг бизанем. имрӯз 3 сентябрай. нигоҳ кунем числаро барвақт боша занг бизанем. агар шумо реклама дошта бошед номерои ма дар якум комментарро нигоҳ кунед, ҳастаи ё аввали видеода ҳастаи. ханам хеле бачаюча гал хор доштата надонисӣ. и бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза барандаи имрӯза бад савдутиҷи яъне ки бачаи ачкидор. аз куҷое ки хонаҳои арзон, мошинои арзон, чизе ки арзонтар рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо мисол реклама кардем. агар шумо ҳам замин дорен, хона дорен, квартира дорен ё мисол ягон мошин дорен, ягон велосипед дорен, мотоцикл дорен, ароба дорен, чизе ки барои фурӯш дорен, инами номерои май. ин рақамҳо бардорои азиз толка ватсап шикор мекунам, метавонед ки тариқи ватсап дар мо равон кунем. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи зуруш мекунем. ва бардорои азиз дар охири видео ана як канали як бародара мемонам. касе ки мисол ҳам хеле видеоҳои интересне бидроен канали ин бародар да подписатсияро биҷохен. хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам каме мардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб агар шумо бихарен дар сафка ашоти мо лабоҷо бародаро бе пула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро канал дорум, подписат сакин лайкора бизанем бародаро. ай пеш бим бародаро алиши болӯсум ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лобоҷо дастафка бесплатна бародарое ки кадои мақсад тикток дорен, ютуб надорен, ютуб да телефон тиҷе биза, ютуб да бародаро канал дорум. Да ютуб телефон тиҷе лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон душкана пешакасмо телефон хариби бардар дар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.